вазорати корҳои хориҷии тоҷикистон мегӯяд, дар як ҳафтаи охир садҳо шаҳрванди банд мондаи кишвар тариқи парвозҳои ғайринақшавӣ аз Русия ба Душанбе оварда шуданд. Дар се парвози ширкатҳои ҳавопаймоии Тоҷик Эйр ва Сомон Эйр аз Москву Қазон ва Новосибирск 642 тоҷикистонӣ ба ватан интиқол ёфтанд. Дар айни замон даҳҳо тан аз зодагони Тоҷикистон дар марзи Қазоқистон ва Узбекистон дармонданд ва аз мақомот талаби кӯмаки бозгашт ба ватанро доранд. созмони ҷаҳонии муҳоҷират дар ҳамоҳангӣ бо мақомоти тоҷик ҳафтаи қабл муҳоҷиронро аз гузаргоҳи марзии жибекжолӣ оварда буданд, аммо дар ин муддат боз гурӯҳи бузурги муҳоҷирон ҷамъ шуданд. ҳамкорам Абдулло Ашуров ин мавзӯъро пайгирӣ дошт ва ҳоло бо мо дар студия қарор дорад. Салом Абдулло. Хуб, қаблан дар бораи бозгардонидани чанд гурӯҳи муҳоҷирон аз ҳамин гузаргоҳ хабар дода будем, тавре гуфтем. Зоҳиран мавҷи мусофирон кам намешавад. Пас бигӯ ки ҳоло вазъият онҷо чӣ гуна аст? Салом Шаҳло. Айни замон дар назди гузаргоҳи Жибек-Жолӣ наздики 1000 нафар шаҳрвандони Тоҷикистон ҷамъ омаданд. Тавре чанде аз муҳоҷирон аз назди гузаргоҳ дар тамосҳои телефонӣ гуфтанд, беш аз 600 нафар дирӯз ба инҷо омаданд. Ба гуфтаи онҳо сафорати Тоҷикистон дар Қазоқистон онҳоро дар Алмаато ба чанд автобус савор карда ва қарор буд онҳоро то ба Тоҷикистон бирасонанд. Илҳом Бобиев, яке аз мусофирон, гуфт дар 7 автобус онҳоро ба инҷо оварданд. Аз соати 12 шаб ин ҷониб мунтазиранд, аммо дар бораи сафари ояндаи онҳо хабаре нест. Аммо сафорати Тоҷикистон дар Қазоқистон ин иддаои муҳоҷиронро рад кард ва гуфт автобусҳо на аз Алмато, балки аз қаламрави Узбекистон ташкил карда мешаванд. муҳоҷирон мегӯянд вақте онҳо инҷо расиданд, аллакай ҳудуди 300 нафар шаҳрвандони дигари Тоҷикистон рӯзҳо боз мунтазири гузаштани марз ва расидан ба Тоҷикистон буданд. Дар чанд порча наворе ки муҳоҷирон фиристоданд дида мешавад ки онҳо дар шароити ногуворе қарор доранд ва дар рӯи замин ба қисме зери шипанге хобанд. Абдулло, Абдулло, аз ин навор вазъияти гузаргоҳ барои мо маълум шуд, аммо мақомот чӣ мегӯянд? Оё барои бурдани ин муҳоҷирон талош доранд ё не? бале, Шаҳло, сафорати Тоҷикистон дар Қазоқистон мегӯяд сабаби дар гузаргоҳи Жибек-Жолӣ ҷамъ шудани муҳоҷирон баста будани марзи Узбекистон аст ва имрӯз 1 июл ба гуфтаи сафорат қарор аст 100 нафар шаҳрвандони дармонда аз ҷумла кӯдакон ва шахсони солхӯрда ба Тоҷикистон фиристода мешаванд. Интиқоли шахсони боқимонда дар давоми 2-3 рӯзи оянда дар назар аст, мегӯяд сафорат. вазъият албатта ҳар лаҳза дар ҳоли таҳаввул аст ва шумораи муҳоҷирону мусофирон дар назди ин гузаргоҳ каму зиёд мешавад. зимнан бозгардони муҳоҷирон асосан бо кӯмаки созмони ҷаҳонии муҳоҷират сурат мегирад ки токунун 2 дафъа бо сармоягузории амрико ва мусоидати молии ҳукумати Норвеж муҳоҷиронро бо автобусҳои мусофиркашон ва бо риояи қоидаҳои беҳдоштӣ ба Тоҷикистон бурд. ин сафарҳо барои муҳоҷирон ройгон анҷом дода мешавад. Ташаккур Абдулло барои суҳбат. Мунтазири навигари дар марз ва албатта тақдири муҳоҷиронӣ саргардон мемонем.